Бо мақсади ташвиқу тарғиби тарзи ҳаёти солим ва омавияти намудҳои гуногуни варзиш, пайваста дар ноҳияи Данғара бо ҷалби табақаҳои гуногуни ҷомеа, ба хусус ҷавонону варзишгарон ва кормандони ташкилоту муассисаҳо, мусобиқаҳои варзишӣ гузаронида мешавад. Дар ҳамин доира бахшида ба ҷашни 31 солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо ташаббуси бахши кор бо ҷавонон ва варзиши ноҳияи Данғара байни кормандони корхонаву ташкилотҳо, ҷамъиятҳои шаҳраку деҳот ва хонандагони муассисаҳои таълимӣ як силсила мусобиқаҳои варзишӣ аз қабили футболу волейбол, тенниси рӯймиз ва шашкаву шоҳмот доир карда шуд. Мақсад аз ин гуна чорабиниҳо гузаронидан аз он иборат аст ки имрӯз ҷавонони ноҳияи Данғара ба ҳар гуна ҳизбу ҳаракатҳои номатлуби иртиҷоӣ шомил нашаванд ва аз ҳар намуди кирдорҳои ношоям дурӣ ҷӯянд. Аз номи тамоми ҷавонони ноҳия ваъда медиҳем ки ҳамеша дар зери сиёсати хирадмандонаи пешвои миллат ҳастем ва хоҳем буд. Аз рӯи намуди бозиҳои зеҳнии шашкаву шоҳмот ки миёни ҷавонони ҷамъиатҳои шаҳраку деҳоти ноҳия сурат гирифт, иштирокчиён маҳорати баланд нишон доданд. Аз рӯи натиҷагирии доварони мусобиқа, ҷавонони деҳаи Нурбахши ҷамъияти деҳоти Лолазор ҷои аввал ва ҷавонони деҳаи 400-и ҷамъияти деҳоти Лолазор мақоми дуввумро ишғол намуда, соҳиби ифтихорномаву тӯҳфаҳо гардиданд. Мусобиқаи футбол, ки аз аввали моҳи августи соли ҷорӣ дар ноҳия идома дорад, дастаҳои футболбозони деҳаи Остона ва 400-и ҷамъияти деҳоти Лолазор ба даври финалӣ роҳ ёфтанд. Баъди рақобати финалӣ дастаи футболбозони деҳаи Остона бо ҳисоби 3-1 бар дастаи деҳаи 400 ғолиб омаданд. Дар охир ғолибон ва ҷавононе, ки маҳорати хуби варзишӣ нишон доданд, бо ифтихорномаву тӯҳфаҳо сарфароз гардонида шуданд. Дар идомаи чорабиниҳо бахшида ба ҷашни истиқлоли давлатӣ миёни кормандони ташкилоту муассисаҳои ноҳияи Данғара мусобиқаи волейбол баргузор карда шуд. Дар ин мусобиқаи варзишӣ, ки тӯли як моҳ идома ёфт, 23 даста фаъолона ширкат намуда, миёни ҳам қувозмоӣ карданд. Бозии волейбол хеле ҷолибу шавқовар сурат гирифта. Баъди рақобатҳои зиёд дар майдон кормандони театри ҷумҳуриявии мусиқии драмавии ноҳияи Данғара ва дастаи варзишгарони муассисаи давлатии мазмаи варзишӣ ба даври финалӣ роҳ ёфта, миёни ҳам барои ба даст овардани ғолибият талош намуданд. Дар натиҷа дастаи волейболбозони театри ҷумҳуриявии мусиқии драмавӣ бо нишон додани маҳорати баланди варзишӣ ҷои аввалро ишғол намуданд. Дар охир ғолибон бо медалу ифтихорномаҳои таъсисдодаи бахши кор бо ҷавонон ва варзиши ноҳия сарфароз гардиданд. Хизмат ба ватан қарзи шаҳрвандӣ ҳар як ҷавонмард маҳсуб меёбад. Ба ин хотир хонандагони муассисаҳои таълимӣ, ҷавонон ва донишҷӯён дар доираи таҷлили чорабиниҳо бахшида ба ҷашни истиқлоли давлатӣ зимни боздид аз қисми низомии 13483 ноҳияи Данғара бо шароити хизмат ва буду боши сарбозон аз наздик ошно гашта, ҳамчунин бо афсарон доир ба вазъи кунунии ҳаёти аскарбачаҳо мулоқоти рӯбарӯ анҷом доданд. Сипас дар майдони сафороии қисми низомӣ аскарони шуҷову далер, ҷавонони даврони соҳибистиқлолӣ бо роҳпаймоиву қадамзанӣ омодагии ҳамаҷонибаи худро барои ҳифзи марзу буми ватан нишон доданд. Баъд аз баромадҳо масъулин як қатор сарбозони ин қисми низомиро баҳри хизмати софдилонаву содиқона бо сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ сарфароз намуданд. Тибқи нақшаи баргузории хонишҳои сиёсӣ, аз рӯи самтҳои афзалиятноки сиёсати давлатии ҷавонон байни наврасону ҷавонони 14-16 сола дар литсеи таъмили технологии ба номи Афлотуни ноҳияи Данғара чорабинӣ баргузор гардид. Зимни баромадҳо роҳбарияти муассиса ва намояндаи бахши ҷавонони ноҳия аз хизматҳои шоёни пешвои миллат ва дастовардҳои даврони соҳибистиқлолӣ ёдоварӣ намуданд. Дар охир ба як қатор хонандагон барои хониши хубу аъло, интизоми намунавӣ ва иштироки фаъолона дар корҳои ҷамъиятӣ сипоснома тақдим гардид. Аксияи иттилоотию табрикотӣ ва тозагии маҳал низ дар доираи таҷлили чорабиниҳо бахшида ба 31-уми солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби ҷавонони ноҳия дар сатҳи хуб гузаронида шуд. Салоҳиддин Неъматов, Завхибек Файзуллоев барои барномаи иттилоотии ахбор аз ноҳияи Данғара.